Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад, духтаро. Духтаро, бозам навори имрӯз аст анами намуд платьё барои хоҳаро, апоҳо, модаромон, бори новинка. Нигоҳ кунед, ини платьё чӣ хел хушрӯя, галакҳои калон калон дорад. Нархошон чанде? Дусада? 200 сомон нархи донашай. Касе оптом мегирад, бояд ча арзон мешад, духтаро. Размеру ҳастай, духтарако. Ай чанд то чанд? Ай 50 сар меша? Ай 50 то 58-та, духтарако, размер доранд. Баъд бо ини платьёшона нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯякай, баргак баргак. Иё чандия? Ино 200 сомон, бо арзон мешавад. Чорта расцветка дорад. Духтошона бинед, чӣ хел хушрӯ, духтаро. Ҳозир и тарзи дух да ҳама ҷо нест, духтаро, бори новинкай. Баъд неёян, духтаро, бори навшон. Иёрам нишон че. Ини панҷ шаш модель дорад. Дидин, духтарако, материалошон ипекои навай, ипекои доинга, духтарако, качествоаш аҷоибот. Осиношона бинед, чӣ хел хушрӯ. Нархаш беҳад арзон, 200 сомон нархи донашай. Касе се чорта мегирад, духтаро, касе оптовый харай, бо арзон мекунанд, духтаро. Баъд ни платьёшон омада, нигоҳ кунед, аҷоибот. Иран фасонак, бори новинкай. Дусад чандаи? 250 сомон, духтаро, бо арзон мекунанд. Ини платьёшонам беҳади бад хушрӯ, качествоашам худшам, материалшон ҳам хеле мягкие. Иёшам 250, апаҷон? 250 сомон донае. Касе оптом мегирад, 10-та зиёд мегирад, яча арзон мекунанд, духтаро. И платьё чанди, апаҷон? Не дутага, ян дутагам 250. Не, духтаро, чор модель, 250 сомон. И дуекотон чи, апаҷон? 180 сомон, духтаро. Ё ини клубника чи? Ҳамиё 250, духтаро, бо арзон мекунанд, духтарако. Ипекои доин чанд ҷаи қатор? 200 сомон, духтаро, бо арзон мекунанд. Доставка доранд, духтаро. Суроға: бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, чорум қатор, духтарако. Баъд ни юбка ваёшон аста, киртошон. Ё чанд ҷанапа? 250, 220-та метиҳанд, духтаро. Доставка доранд ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран. Маълумоти бештар, духтаро, ай савдогар мегирен. Платьёи боло чанд янапа? 200 сомонӣ, духтаро. Қатори боло ҳама 200 сомон, духтарако. Суроғаро фаҳмондам. Ҳафтум дарвозаи тиро бозор качи медонед, духтаро, ина чорум қатор. Баъд, духтарако, ҷода распродажа доранд. Нигоҳ кунед, платьёе ки 150, 200, 100 сомон буд, ни ҷинсакошона 100 сомонӣ, 80 сомонӣ, 60 сомонӣ кадагиян, духтарако. Ина якора 50 сомонӣ, майка шортико, бо арзон мешавад, духтарако. Доставка доранд. Ина 50 сомон курта кати бурукчашай, 50 сомон, турки тозаан, духтаро. Ини бурукошона бинед, духтаро, 60 сомонӣ. Шалварошон ябор нишон метиҳад, материалошон мулоимаки хушрӯ, маечная, духтаро, 60 сомонӣ, духтарако. Баъд не платьячоошон ҳастай бо, духтаро, доставка доранд. Не якора бинед, ё чанди буд, апа, пахтаги яко? Хебе, духтаро, 100 сомон, духтаро. Не ё костюмча доранд, 350 сомон буда, ҳозир 250 сомон кадагиан. Расцветкош беҳад бисёра. Иниҷа расцветкои намеяй. Ина галои садбарги калон калон дорад. Костюмчаш кати 250, 250 сомон. Иш чи, апаҷон, киртача? 50 сомон, духтаро. Киртачаи хебе бо доранд, духтаро, надиден. Иш чи, апаҷон? На, 250 буда, духтаро, 150 сомон кадагиан. Доставка доранд. Нашуд доставка, рақамҳои рӯи экран буда, нависен, духтаро.